Имрӯз дар бораи каналамон суҳбат мекунем ва ба шумо сипосгузорӣ мекунем. Салом алейкум бародарон ва хоҳарони гиромиқадри дур аз ватан, хушомадед ба канали Ҳамнаво. Бо шумо ҳастам Алиакбар. Имрӯз гуфтем дар бораи каналамон суҳбат мекунем ва барои ҳар яки шумо сипосгузорӣ мекунем. Хуш дӯстони азиз, ба ҳамаи шумо ташаккур мегӯям. Аввал охир Худо, баъдан бо дастгириҳои шумо омадем ба рақами чанд аст? 75976 нафар дар канали мо қарор доранд. Ба ҳамаи шумо ташаккур мегӯям. Ин чиро нишон медиҳад? Ин пешравиҳоро нишон медиҳад, ки мо мисол наворҳои хуб мебарорему ва бо шумо писанд меояд, ки дар канали мо обуна мешавенду ва инчунин дар мисол видеороликҳои ман лайк мемонед, ки ҳатто як наворе карда будам, дар байни 3 ҳафта мисол 7000 лайк мондагиам дар як наворам. Ба ҳаматон ташаккур мегӯям. Ва як бародари ғариби мо аз Санкт-Петербург барои мо як навор гирифтан барои пешравии канали мо, ки мисол бисёр шод шуданд. Дӯстони азиз, дар каналам чӣ видеое ки мегузорам, ҳамааш бо иҷозат аст ва бе иҷозат ягон чизро ман дар каналам намегузорам. Дида мебароем, чӣ хабаре ки бошад ҳамаашро дида мебароем, тавсия мегирем, мебинем, нигоҳ мекунем чӣ аст, чӣ нест, мумкин аст монданаш, мумкин нест, ҳамаашро дида мебароем, баъдан дар канал мегузорем. Аз ман зиёд дӯстони азиз подписчикон бисёр хурсанд мешаванд, мисол мебинанд подписчик чанд қашид, чанд қанашид, най қашид, нав қашид гуфта мақсад ба ман смс равон мекунам. Ба ҳаматон ташаккур мегӯям. Дигар дина шаб як бародар соати 12 шаб смс кардан дар Вайбер, ки бародар табрик мекунем, ки ҷои якум ҳастем, блогери якум ҳастем. Дигар ман он қадар диққат намекунам барои ҷои якум шудану дуюм шудан, фақат подписчиком ҳамин чизро мехоҳанд. Ман ба хотири подписчиком мисол ҳамин гапро гуфтам. Боз ҳам ҳаматонда ташаккур мегӯям ва барои шумо як канали дигарро тавсия медиҳам бо номи Аралаш дар YouTube. Канали бародар аст, дароед обуна шавед, наворҳои хуб мемонанд. Инчунин дар канали мо оилавӣ обуначӣ ҳастанд. Ҳамаатонро ташаккур мегӯям. Худованд аз ҳамаи шумо розӣ бошад. Дастгириҳои шумо пешравиҳои мо мешавад. Боз дидед, ки мисол наворҳои хуб ва сифати баландро барои шумо пешкаш мекунам. Ҳар як видеое ки ман мепартоям, фикр мекунам, ки ба ҳамаи шумо писанд меояд. Ба ҳамин хотир ҳар як видеое ки мемонам, дӯстон, дар видео лайк монед ва видеоро дар имо мешавад поделиться ка дар Одноклассники, ВКонтакте ва дар дигар шабакаҳои иҷтимоӣ. Шумо метавонед, ки видеоро паҳн кунед ва дигар бародарону хоҳарон ҳам тамошо кунанд ва дастгирӣ ҳам мешавад барои мо. Барои ҳамин дастгириҳоятонро дареғ надоред. Мо ҳам ҳаракат мекунем, ки шуморо шод гардонем. Бародарон, агар хоҳед, мегзарем ба қисми видеои бародар аз Санкт-Петербург, махсус барои канали Ҳамнаво навор гирифтааст. Мегзарем, тамошо мекунем ва баъдан боз суҳбат мекунем. Салом алейкум аз Санкт-Петербург ба тамоми ғарибои дунё. Ин видео махсус барои канали Ҳамнаво Алиакбар тақдим карда мешавад. Барои оне ки подписчикош ай 70 000 зиёд шуданд. Табрик, бро. Хуш, бинандагони азиз, ин буд як навори сипосгузорӣ аз канали Ҳамнаво барои тамоми подписчикои канал. Зиндаву саломат бошем, падарону модарон, ҳамаатонро ҳурмат мекунам. Инчунин барои бародарони ғариб, зиндаву саломат бошед, ҳамаатонро ҳурмат мекунам, дар корҳоятон муваффақият мехоҳам. Видеоро паҳн кунед дар Имо, Одноклассники ва Ватсап ва дар дигар шабакаҳои интернетӣ паҳн кунед, то ин ки дигар бародарону хоҳарони мо тамошо кунанд. Ва дигар бародароне, ки айни ҳол моро тамошо доранду дар канали мо меҳмон ҳастанд, хоҳиш мекунем, ки дар канал обуна шавед ва боқӣ дар паноҳи Худованд бошед.